ҷудочиёни тоҷик гран-при Португалия 2023-ро бидуни медал ҷамъбаст намуданд. аз 27 то 29 январ дар шаҳри Алмадаи Португалия аввалин мусобиқаи ҷаҳонии ҷудо дар соли 2023 гран-при Португалия баргузор гардид. дар мусобиқа 580 ҷудочӣ аз 83 кишвари ҷаҳон аз рӯи 14 вазн давоми 3 рӯз миёни ҳам рақобат намуданд. тоҷикистонро дар мусобиқаи мазкур 7 варзишгар Обиҷебов дар вазни то 66 килограмм, Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни то 73 килограмм, Шодмон Ризоев ва Сомон Маҳмадбеков ҳарду дар вазни то 81 килограмм, Комроншоҳи Устопирён ва Ҷаҳонгир Маҷидов ҳарду дар вазни то 90 килограмм ва Мансур Раҳмон дар вазни ба изофаи 100 килограмм намояндагӣ карданд. миёни ҷудочиёни тоҷик аз ҳама натиҷаи беҳтарро Ҷаҳонгир Маҷидов зери вазни то 90 килограмм ба даст овард. Ҷаҳонгир тавонист ки ҷойи ҳафтумро дар мусобиқаи номбурда соҳиб шавад. Ҷаҳонгир Маҷидов дар рӯзи сеюми гран-при Португалия ба рақобат пардохт. ҷудочии тоҷик дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз даври дуюм муқобили ҷудочии белгиягӣ Сами Чоучи оғоз кард. дар ин рақобат ҷудочии тоҷик тавонист ки ғолибиятро ба даст оварда ба даври якҳаштниҳоиро хат гирад. дар даври якҳаштфинал Ҷаҳонгир бо Адам Барчашвили аз Австрия рақобат намуд ва пирӯз шуд. сипас Маҷидов дар даври якчорниҳоӣ аз ҷудочии бо таҷрибаи Маҷористон Кристиан Тод мағлуб гардид. дар идома барои ба даст овардани медали биринҷӣ Ҷаҳонгир дар даври тасаллубахш бо намояндаи Фаронса Аксел Клергети 35-сола мубориза бурд ва ноком шуд. ҳамин тариқ Ҷаҳонгир Маҷидов дар гран-при Португалия 2023 ҷойи ҳафтумро касб кард. инчунин дар ин рӯз Комроншоҳи Устопирён дар вазни то 90 килограмм аз Гиовани Ферейра ва Мансур Раҳмон дар вазни ба изофаи 100 килограмм аз Ҷурс Пичкер дар рақобати аввалинашон мағлуб шуда аз идомаи мусобиқа бенасиб монданд. дар рӯзи дуюми гран-при Португалия 2023 се ҷудочии дигари тоҷик Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни то 73 килограмм, Сомон Маҳмадбеков ва Шодмон Ризоев дар вазни то 81 килограмм ҳунарнамоӣ карданд. Беҳрӯзи Хоҷазода дар рақобати аввалинаш тавонист ки ҷудочии Гаитиро шикаст дода ба даври баъдӣ роҳ ёбад, лекин дар даври дуюм аз варзишгари Австрия Самуэл Гаснер шикаст хӯрд ва аз идомаи сабқатҳо бенасиб монд. барои Шодмон Ризоев бошад гран-при Португалия бебарор анҷом ёфт. ӯ дар рақобати аввалинаш аз варзишгари Гурҷистон мағлуб гардид. дар гран-при Португалия ҳунарнамоии Сомон Маҳмадбеков бад набуд, лекин баъди ду пирӯзӣ ӯ низ ба бохт рӯбарӯ шуд. дар рақобати аввалинаш Сомон варзишгари мизбонро аз садди роҳаш дур кард. дар даври дуюм Маҳмадбеков бо Аксберги Гарбекови аз кишвари Баҳрайн нерӯсанҷӣ намуд ва ғолиб гардид. сипас дар даври сеюми гран-при Португалия ҷудочии кишвари мо аз ҷудокори украинӣ шикаст хӯрда аз идомаи сабқатҳо бенасиб монд. дар рӯзи аввали мусобиқа рӯзи 27 январ бошад, рақобатҳо дар вазнҳои 60 ва 66 килограмм миёни мардон ва зери вазнҳои 48, 52 ва 63 килограмм миёни бонувон сурат гирифт. тоҷикистонро дар рӯзи аввали мусобиқа Обиҷебов дар вазни то 66 килограмм намояндагӣ кард ва тавонист ки то ба даври якҳаштфинал роҳ ёбад. дар даври аввали мусобиқаи мазкур Обиҷебов муқобили ҷудочии мизбон Нуно Мартинс пирӯз гардида ба даври баъдӣ роҳашро ҳамвор кард. дар даври дуюми гран-при Португалия ҷудочии тоҷик
бо варзишгари Испания Мартин Гаитиро сабқат намуд. рақобати ин ду ҷудокор то ба вақти тиллоӣ идома кард. дар вақти тиллоӣ ҷудочии тоҷик тавонист ки як имтиёзи вазаре кор кунад ва ба даври ягашфинал роҳ ёбад. дар ин давр Обиҷебов бо варзишгари 18-солаи Туркменистон Сардор Раҳимов рақобат кард. дар ин қувваозмоӣ ҷудокори туркман тавонист ки бо бартарии як вазари ғолиб гардида роҳашро ба даври баъдӣ ҳамвор созад. ҳамин тариқ гран-при Португалия 2023 бо як ҷои ҳафтуми Ҷаҳонгир Маҷидов барои ҷудочиёни тоҷик хотима ёфт.